боби чорум. дили одам гӯҳи ҳол будааст. воқеаву ҳодисаҳое ба сари инсонояндаро ё кас хоб медидааст, ё дилу ботини одам чанд рӯз пеш эҳсос мекардааст. ҳамон шабе ки ёдгору зубай ба сафар омодагӣ мегирифтанд, қалъаи марнишини балҷувон занбурхонаро мемонд, гӯё касе ба калқони хечаи занбурон чӯб халонда, онҳоро безобита карда бошад. аз бозе ки шурӯши восеи ваҳшиёна пахш карда шуда буд, қалъа пурғавғову ноором буд. вале он шабе ки ду амакбача аз ваҳми ба даст наафтодан фирор карданӣ буданд, қалъа ҳолати дигаре дошт. мирзо каримбои мир баъди як-ду қадаҳ бардоштани шароби дастии ҳисорӣ сархуш шуд ва ба мисоли паланги захмин меғурид. ба навкарон фармуд ки ясавулбеги миршаб, қозӣ, сарҳанг, туҳсанбоён, ҳатто дорғаҳҳоро ба ҳузураш биёранд. дар ду паҳлӯи мир шайхони хоҷа балҷувон, саид асрор, хоҷа фориғ, ду муллои яке сериш, дигаре бузриш дастҳо пеши бар гӯянд. аз хашму ғазаби мир ончунон тарсида буданд, ки сар то пояшон чун барги бед меларзид. кас афту андомашонро дида гумон мебурд, ки ҷонашонро кайҳо ба ҷаббор супоридаанд. аз ҷисмашон танҳо қолаб боқӣ мондааст бас. хун дар шароёнашон шах шуда ба зардоб табдил ёфта буд. ранги рӯяшон аз мурдаҳои чандинсолаи мағорбаста тафовуте надошт. мир кӯзаи пуршаробро аз назди хоҷа фориғ, ки гулкосагӣ мекард, бо шитобу итоб сӯи худ кашид. хай шайх, бо ғазаб хитоб кард мир. ранги рӯят ба одами зинда монанд нест кӯ? ҳатто шаробро аз кӯза ба пиёла рехта наметавонӣ. ӯ шаробро бо кӯзааш ба сар кашида то ба охир бинӯшид ва кӯзаро аз болои сари нишастагон ба погаҳи дар ҳаво дод. омадед муфтхӯрони дарбор, бо чашмони хунбор ба сӯи нишастагон фарёд кашид мир. ҳа, ба хизмататон ҳозир шудем. тақсирам. шитобон аз ҷояшон бархостанд, даст пеши бар гирифта бо овози ба зур шунаво ҷавоб доданд муллоёну шайхон. шумо бекор хоҷаҳо аз беҳавсалаҳои ношударо ба ҷои ҳамон одамоне, ки рӯйхаташонро дар даст доред, ба зиндон партофтан дар кор аст. муддатҳост, ки ягон хоини ватанро дастгир карда наметавонед. дар озодӣ гаштанд шӯришгарон боз рӯзе ҷамъ шуда даста ташкил мекунанд, ба қалъа ҳуҷум оварда ҳукуматро сарнагун месозанд. мову шуморо ба дорамон мекашанд. ту давлат ҳам давлат вазифаи сардори дастаи зударамалкунандаи мирро ба зимма дошт. вақтҳои охир аз худ рафта, тамоман бепарво шудаӣ. зубайду ёдгор, калотӣ, мӯмину сафари афродиро кай дастгир мекунӣ? тақсирам. бо овози ларзон ҷавоб дод давлат. агар одамони номурдаатон одам нагӯ, шӯришгар хоини ватан бигӯро ислоҳ намуд мир. агар шӯришгарони номурдаатон дар рӯи замин зинда бошанду дар мушхонаҳо пинҳон шаванд ҳам, пагго фардо ба дасту пои баста ба пои қалъа оварда пешкаши шумо мегардонем. тақсирам. ин корро барвақттар кардан лозим. аз ғазаб каме пас фуроманд мир. бале тақсирам, ҳаққанд. ана ҳамин тавр кардан дар кор буд. ба ногоҳ овоз бароварданд ҷасадҳои беҷони ду шайху ду мулло. миршаб ту чӣ? ба сари миршаб дод зад мир. дар шаҳр ҳар шаб бетартибӣ шӯришгарон ба зиндонҳо ҳамла оварда посбононро кушта, зиндониёнро гурезонда истоданд. ба посбониён қалъа таҳдид мекунанд. ҳатто чанд нафарашонро куштанд. дар ҳар гузари шаҳр ба хонаҳои бою бойбачаҳо даромада молу манолашонро ба ғорат мебаранд, зарари ҷонияшон мерасонанд. ҳамааш дуруст мешавад. хотири маро ҷамъ карданӣ шуд миршаб. аз ҳамин шаб гирифта дар ҳар гузари шаҳр 4-5
шаҳнагӣ мегузорем. Иншоаллоҳ пеши бетартибиҳо гирифта мешавад. Ҳамин тавр кардан дар кор буд, тамаллуқкорона изҳор намуд шайх Саидасрор. ҳамин тавр кардан дар кор буд. гапи шайхро қувват дод ёронаш. мири ба ғазаб омада ба сари ҳозирон дод зада гуфт: агар гуфтаҳоям ба зудӣ зуд иҷро нашаванд, шумо ландаҳуронро аз вазифаҳои сабукдӯш намуда ба зиндонатон мепартоям, то хӯроки кайку канаву шаббӯш шаведу дидани рӯи олам ҳатто дар орзуятон нағунҷад. мирро ки аз таъсири шароб чашмонаш хун гирифтаву рухсораш монанди кадуи хиротӣ субсурх шуда буд, гумон мекарди, ки ҳоло ё андаке аз он гунаи бадафт хун таровида ба доманаш мерезад. ӯ гарданашро ба сӯи онҷобудагон мисли гардани хурус ёзонида ба сарашон боз дод зад. охир агар он шӯришгарон ёғии худ пайдо нашаванд, падар додару бародар доштагистанд ку, ана ба ҷояшон падару бародарашонро даст ба даст гирифта биёред ва ба зиндонашон андозед. агар онҳо ҷавонмард бошанд, барои халоси падару бародаронашон ба пои худ омада таслим мешаванд. ҳамин хел мешавад, такрор намуд он се ёри дигар, ки аз ҷон рамақе доштанд. рӯйҳояшон тортанак як сол пеш дар девор хушк шударо мемонд. субҳи рӯзи дигар бошандагони деҳаи Калот аз тапар-тапари суми аспони навкарони мир ба тарсу ҳарос бедор шуданд. мардуми ба таромада диданд, ки сарбозони бисёре камонҳо дар кифт, шофҳо дар миён ба аҷала ба деҳ даромада доранд. аз баландии деҳ чун дар кафи даст метофт, ояндаву равандаро бемалол дидан мумкин буд. сардори силоҳиён Давлат савори талони машҳураш бо 2 нафари дар паҳлӯяш буда аз ҳамон баландӣ назорат мекард. бо фармони Давлат пиёда сарбозон 5 нафарӣ тақсим шуда аз гурӯҳашон рост ба хонаи бародарони ёдгор Маҳмадкариму Маҳмадраҳим, гурӯҳи дигарашон ба хонаи бобои Ҳалим роҳӣ шуданд. бо гузашти андаке вақт онҳо ба ҳавлиҳои нишон гирифтанашон зада даромаданд. аввал ҳамаи хонаҳои бародарони ёдгору падари Зубайдро тагрӯҳ намуданд. ин амал ягон натиҷае ба бор наовард. аз оғилу кадонҳо низ ёфт нашуданд. пас аз намедиҳо дасту пои бародари ёдгорро аз падари Зубайдро бубастанд. ҳой йигитҳо, зуд хона ва амбори оғилу кадони ҳамсоятро нағз бикобед, мабодо дар ҳамон ҷо пинҳон шуда бошанд. аз баландӣ фармон дод давлати сардорашон. ин фармон ҳам иҷро шуд. аз баландӣ истода ба халқ муроҷиат намуд: давлат, агар кадоматон он 2 шӯришгари ёғиро дар хонаю оғил кадонатон пинҳон карда бошеду пайдоашон созем, ҳама молу амвол ва хонаҳоро ҳукуматӣ карда ҳамон хонаву ҳавлиро оташ мезанем. соҳибхонаашро бошад бе ҳукми қозиву иҷозаи миршаб сар мебурем. кофтукобҳо натиҷае надод. сарбозон Муҳаммадкариму Муҳаммадшарифи бародари ёдгор ва бобои Ҳалими падари Зубайдро дастонашонро пушти ба пушт баста ба кафои 3 сарбози савори шинонида ба миршабхонаи балҷувон бурданд.